салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Оғоз мекунем. Манчестер Юнайтед ниҳоятан хулосаи худро дар мавриди сармураббӣ Уле Гуннар Сулшер баровард. Девҳои сурх ахиран иқдоме аз Сулшер ҳарчи зудтар раҳоӣ ёфтанро гирифтанд ва масъалаи асосӣ интихоби сармураббии нав аст. ҳоло вақти ин гап несту, лекин ман ҳамон рӯзе ки Роналду ба эми омад гуфтам ки ин одам сари Сулшерро мехӯрад. Хулас раҳбарияти бошгоҳи англисӣ барои дар мавқеи сармураббигӣ даъват намудани мутахассисони арзанда се номзад доранд. онҳо чанде пеш барои ишғоли ин вазифа Зиданро даъват карда буданд ва фаронсавӣ ҳам ин мавзӯъро ба дарозо накашида зуд ҷавоби рад дод. сари зулфи ту нашуд, сари зулфи дигаре. МЮ ба се мутахассиси дигар пешниҳоди ҳамкорӣ карда нест. инҳо сармураббии дастаи Аякс Эрик тен Хаг ва сармураббии мунтахаби Испания Луис Энрике ҳамчун номзадони асосӣ ва дар сурати барор нагирифтани кор ва ба мувофиқа нарасидан инҳо ин вазифаро ба сармураббии феълии дастаи Лестер Брендан Роҷерс бовар карданианд. инро ҳамин субҳ пойгоҳи иттилоотии маҳаллии Манчестер Evening News расонаӣ кард. ҳоли ҳозир дақиқ нест ки Уле Гуннар Сулшерро кай ба истеъфо равон мекунанд, вале барои идомаи фаъолият ягон хел шонс дода намешавад. раҳбарияти бошгоҳ баъди шикасти бузург аз Ливерпул ва дучори мағлубият шудан дар бозии принсипиалӣ дербии шаҳри Манчестер муқобили Сити аллакай хулосаи худро бароварданд. ҳатто бошгоҳи англисӣ барои аз муҳлати хотимаи шартнома пештар қатъ кардани ҳамкорӣ аз баҳри додани ҷубронпулӣ гузаштаанд. мақсад онҳо ба Сулшер маблағи зиёдатӣ медиҳанд ки аз вазифа равад. масалан ман мебудам Сулшерро барои хизматҳои шоён барои ноил шудан ба ҳеҷ чӣ бо тантана аз дари майдон берун мекардам. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба хабаре ки ҳамаро ҳайрон сохтааст. дарвозабони мунтахаби занонаи Эронро дар шубҳа аз ҷинси мард буданаш аз озмоиш гузаронинданд. ин дар ҳоле аст ки чанде пеш мунтахабҳои Эрон ва Урдун дар доираи рақобатҳои квалификатсионӣ барои роҳ ёфтан ба чемпионати Осиё бо ҳам бозӣ карданд ва бо шарофати 2 маротиба баргардонидани зарбаҳои пеналти аз ҷониби дарвозабони Эрон Зоҳре Коудаӣ дастаи Урдун шикаст хӯрд. президенти Федератсияи футболи Урдун Али Бен Ал-Ҳусейн баъди бозӣ ба Федератсияи футболи ҷаҳонӣ муроҷиат кард ки дарвозаи мунтахаби занонаи Эронро мард дарвозабонӣ мекунад ва мунтахаби Эронро барои қаллобӣ ва фиребкорӣ муттаҳам намуду аз ниҳоди асосии футболи ҷаҳонӣ хост то Зоҳре Коудаиро мавриди санҷиш қарор диҳанд ва аз ҷинси зан буданашро исбот намоянд. ин даъвои урдуниҳо барои шикаст хӯрданашон буд, вале ин паёмади хуб ба бор наовард. дар Эрон ин муроҷиати президенти Урдунро як нав пас задани шаъну шараф нисбати Зоҳре донистанд ва сармураббии мунтахаби Эрон Марьям Ирондӯст дар нишасти матбуотиаш гуфт ки ин мавзӯъ боиси ташвиш намешавад, чун мо аллакай ин мавзӯъро ҷамъбаст кардем ва он чизе ки ҳариф мехост исбот сохтем. албатта аз ҷинси зан будани Зоҳре исбот шуд, вале акнун президенти Ассотсиатсияи футболи Урдун бояд азоби виҷдон бикашад ки ба сурату чеҳраи хонуме як нав таҳқирро раво дид. ин мавзӯъ мавзӯи ҷаҳонӣ шуд ва кулли расонаҳои варзишӣ дар ин маврид мавод нашр карданд ки шояд ин ба ҳолати равонии Зоҳре зарбаи сахте занад ки чеҳраи ӯро ҳоло ҷаҳониён ба чеҳраи мард монанд мекунанд. ӯ дар ин мавзӯъ то дирӯз ҳарфе намезад ва ҳамакнун вақте сару садоҳо баландтар мешуданд ниҳоятан ба минбари баланд баромада танҳо як ҷумла гуфт: ягона гуноҳи ман дар ҳаёт ин аст ки ман зебо нестам. инро Зоҳре хеле бо таассуф ва авзои шикаста гуфт. дар футболи муосир дар ҳоле ки барои як бозӣ аз ҳазорҳо озмоиш мегузариву ҳазорҳо таҳқиқотҳо гузаронида мешавад, чунин фиребкорӣ ғайриимкон аст ва бемантиқии шикояти президенти Ассотсиатсияи футболи Урдун ҳам дар ҳамин буд. ба зан монанд будани марду ба мард монандӣ доштани зан қонунвайронкунӣ нест. агар ин хел мебуд Антуан Гризманро барои бофтани мӯи сару Раҳим Стерлингро барои чизи дигаре бояд 20 сол зиндонӣ мекарданд. акнун суол: Раҳим Стерлингро барои чӣ бояд муҷозот кунанд?
ҷанҷоли мухлисон ки ба мавзӯи сиёсӣ печид. Мунтахаби Украина барои роҳ ёфтан ба бозиҳои гузаришии чемпионати ҷаҳон Қатар 2022 бо мунтахаби Босния андари майдон шуд ва пеш аз оғози бозӣ миёни мухлисони ҳарду тараф низоъ ба миён омад ки ин низоъро ба қатори баҳсҳои сиёсӣ ворид намуданд. Мухлисони Украина дар ин бозӣ парчами миллии Русияро бурданд ва дар минбар онро зери пой партофта болои он роҳ мерафтанд ки ин ба сифати эътироз ва таҳқир нисбати президенти Русия Владимир Путин буд. Ин ба ҷанги тарафайн бо мухлисони мунтахаби Босния овард ки дар минбар пеш аз бозӣ миёни украиниҳову боснягиҳо ҷанҷолу муштбардорӣ сар зад. Гуфта мешавад ки вақте мухлисони Босния диданд ки украиниҳо парчамеро зери по мекунанд, гумон карданд ки онҳо парчами мамлакати Сербияро овардаанд то ба риштаҳои асаби боснягиҳо бозӣ намоянд. Босния ва Сербия мамлакатҳое мебошанд ки баъди ҷанги соли 1990 дигар муносибати байни онҳо хеле сард шуд ва то имрӯз муборизаҳои марзӣ идома дорад. Аз ин сабаб мухлисони Босния ҷониби мухлисони Украина рафтанд ва ҷанги гурӯҳӣ ташкил карданд ки дар натиҷа полисҳо зуд ба халос кардани онҳо шитофтанд ва ин масъала бартараф шуд. Ҳамчунин вақти садо додани суруди миллии Украина, мухлисони Босния бо доду фарёд як навъ таҳқир ва ё ноэҳтиромии худро нисбати суруди миллии Украина раво диданд. мухлисони бечораи Босния аз куҷо медонистанд ки дастаашон кирои ҷангу ҷанҷолро надорад. Украина бе ягон мушкилӣ 2-0 ғалаба кард. Артуро Видалро ҳоло дар фазои варзишӣ Жан-Клод Ван Дам ном мебаранд. Ин унвони ғайрирасмӣ баъди бозии дирӯзаи мунтахабҳои Чили ва Эквадор ба бозигари маъруф дода шуд. ҳанӯз дар дақиқаҳои аввали бозӣ Артуро Видал дар як фурсат ба қасди соҳиб шудани тӯб ба сари футболбози Эквадор Феликс Торес бо пой зад ки ин боис гашт довари майдон аз ҷайби худ корди сурх барорад. баъди қарори довар Артуро Видал аз амали худ норозӣ ва зорикунон доварро оғӯш мегирифт ки корди сурх бекор карда шавад. аммо довар ба ин ҷазо ба таври 100% кафолати ҷазо бо корди сурх додод ки Артуро Видал майдонро тарк гуфт. аз ҳаят берун шудани Видал охирин мушкилии мунтахаби Чили набуд, чун натиҷаи бозӣ 2-0 ба нафъи мунтахаби Эквадор хотима ёфт ва шонси баромадани Чили ба бозиҳои чемпионати ҷаҳон 2022 боз ҳам коста гардид. ҳанӯз як рӯз пеш аз бозӣ сару садоҳо атрофи мунтахаби Чили баланд шуда буд ки яке аз шабона ба меҳмонхона даъват намудани гурӯҳи хонумҳои номаълум буд ки паёмадҳои зиёдеро миёни ҷомеаи мамлакати Чили ба миён овард. онҳо футболбозони мунтахабашонро ба он муттаҳам мекарданд ки онҳо пайи омодагии ҷиддӣ дар муқобили Эквадор нестанд, балки пушти сайру сайёҳат ва айшу ишрат мегарданд. ҳатто онҳо то ҳадде ин бозиро истисно карданд ки гумонам Артуро Видал аз ғояти мастии зиёд нафаҳмид ки дар майдони футбол аст ё дохили октагони ММА. охири сол ки омад натиҷаи заҳматҳо подош мегирад ва дар самти футбол фарзияи худро ниҳодҳои машҳур дар мавриди беҳтаринҳо тартиб медиҳанд. аввалин радабандии футболӣ аз ҷониби пойгоҳи машҳури Гол дар ин сол тартиб дода шуд. пойгоҳи машҳури Gol.com рӯйхати беҳтарин футболбозони соли 2021-ро бо фарзияи худ расонаӣ кард. гуфта мешавад ки пойгоҳи мазкур барои муайян сохтани футболбози беҳтарини сол миёни мухлисон овоздиҳӣ гузаронид ки дар ин маросими овоздиҳӣ беш аз 14 миллион нафар овоз доданд. то муҳлати охирин дар садри рӯйхат Лионел Месси ва Криштиану Роналду дар бисёр овозгирӣ мубориза мебурданд ва рӯзи охирини овоздиҳӣ муайян гашт ки Месси бо гирифтани овози на он қадар зиёд аз Криштиану лидерии радабандиро бар уҳда гирифт. Месси бо 50.1% овоз аз Криштиану пеш гузашт ва аргентинӣ ҳатто дар мубориза бо Роберт Левандовски ҳам пештоз буд. Лионел Месси бо фарзияи пойгоҳи хабарии Gol.com беҳтарин футболбози ин мавсим эълон карда шуд. Криштиану Роналду бошад мавқеи дуюм, Роберт Левандовски сеюм ва Муҳаммад Салоҳ бошад мавқеи чорумро ишғол намудааст. ҳамин тавр дигар Килиан Мбаппеу Эрлинг Ҳоланду дигару дигарон мавқеъ гирифтаанд. баъзе расонаҳои иттилоотӣ чунин сарлавҳа доранд: Месси бо бартарияти на он қадар зиёди холҳо аз Роналду пеш гузашт. охир маро мебахшед 10 сол пас намегӯянд ки 10 сол пеш Месси аз Роналду 1% овози зиёд гирифта буд ё ин ки 2 тӯби тиллои зиёд дошт. ба ҳамин тамом то дидор хайр.